ба шарҳи ин ва дигар хабару гузоришот таваҷҷӯҳ намоед. Барои таҷовуз ба номуси ноболиғи 13-сола мақомоти прокуратура нисбати 2 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. Яке аз гумонбарон барои ҷаб дида падарандар аст ва дуюмӣ бошад ҳамзистӣ бо ноболиғро ихтиёр кардааст. кормандони шӯъбачаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои ахлоқии шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо мақомоти прокуратураи вилояти Суғд зимни коркарди ахбороти оперативӣ кирдори бадахлоқонаеро ошкор намуданд, ки ноболиғ духтари 13-сола қурбонии ин ҷиноят аст. Аниқтараш 2 нафар ба номуси ноболиғ дар вазъият ва шароитҳои гуногун таҷовуз карданд. Яке аз гумонбарон Аҳматов Ҳасан Маҳмадҷонович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри Истаравшан падарандари ҷабрдида мебошад, ки ноҷавонмардӣ ва бадахлоқии худро собит намуда моҳи декабри соли 2020 дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар деҳаи Лакати шаҳри Истаравшан бо истифода аз тобеияти ноболиғи дар тарбияаш қарор дошта, ки муқобилият нишон дода наметавонад ва оқибати амалу рафтори худро сарфаҳм намеравад, алоқаи ҷинсӣ намудааст. пас аз оне ки ба ноболиғ шумо алоқаи ҷинсӣ кардед, мин ба чӣ гуна муносибат доштед? яъне ба якдигар ягон муносибати бадбинӣ хусумат доштед ё ки ҳамчун муносибати падару духтар муносибат мекардед? баъд аз замон ман гуфтасиам ки корба мерафтам, а кор меомадам ва ҳамоҷи қариби зимистон шудагӣ буд ва писараш инҷа мешишт, духтараш вай тарафа хона мерафт. ман меомадам весни ҳамча қити ҳамон Алаваддину Парвина инҷа хона мерафтам. ҳамроҳи модараш, яъне ҳамроҳи ҳамсараш. дигар ҳамроҳ духтари ҳамсаратон дигар алоқа накардед? муносибатон чӣ хело салом алейк мекардед? дуруст ҳамчун чӣ хело муносибат? меомадам салом алейк мекардам. вай как будто ки ман бегона бо ин салом алейк мекарду гап намезад. гумонбаршуда Ҳасан Аҳматов соли 2020 бо модари ҷабрдида бевазан, ки аз оиладории қаблӣ соҳиби 2 фарзанд буд, тариқи никоҳи мусулмонӣ оила барпо кардааст. нафари дигари дар содир намудани ҷиноят ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахнопазирии ҷинсӣ гумонбар шаҳрванд Уралов Азизҷон Бозорбоевич соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен мебошад, ки аз моҳи июл то моҳи августи соли 2021 дар суруғаи шаҳри Бӯстон кӯчаи Пушкина ҳамзистӣ бо ноболиғи 13-соларо ихтиёр карда ҳамчун зану шавҳар муносибат намудааст. бо байни як моҳ пурра Аловиддин ва Шарифа ки як моҳ занишӯ зиндагӣ кардем манами ҷога. манами хуҷра манами ҷога як моҳ зиндагӣ кардем. гумонбаршудаҳо дар баробари поймол кардани қадр ва номус, саломатии ҷисмонӣ ва равонии ноболиғро зери хатар гузоштанд. исқоти ҳамл ва садамаи шадиди рӯҳиву равонӣ оқибати амали бадахлоқӣ нисбати ноболиғ духтар мебошад, ки барои ҷинси латиф баробар ба марг аст. гумонбаршудагон Аҳматов Ҳасан Маҳмадҷонович ва Уралов Азизҷон Бозорбоевич бо ин кирдори зидди ахлоқии худ ҷинояти дар моддаҳои 138 қисми 3 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистонро содир намуд, ки вобаста ба ҳодисаи мазкур нисбати номбурдагон чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ карда шуда, айни замон тафтиши пешакӣ вобаста ба ҳолати мазкур идома дорад. шӯъбаи тафтишотии мақомоти прокуратураи вилояти Суғд тафтиши ин қазияи дардноку нафратоварро дар асоси талаботи қисми 3 моддаи 138 Кодекси ҷиноятӣ барои баҳои ҳуқуқӣ додан бандубаст кардааст. қисми моддаи мазкур сангинтарин ҷазо то ҳадди ҳабси абадро пешбинӣ менамояд.